ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, мардуми тикток, инстаграм. Айни ҳол мо дар шаҳри Ҳисор қарор дорем, дар маҳаллаи Уртабуз. Хонаи фурӯшии имрӯзаи мо се хона масоати 3 сотих об свет дорад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% кардагӣ, қариби мактаб, магазин ва масҷид. хонаҳо яктош 3.5 ба 3, дигариш 4 ба 3, хоб ва калидор 3 ба 2. хулас гирди хона маҳкам кардагӣ савдо карда мешавад срочно бо нархи 150,000 сомонӣ. шумо дар 150,000 сомон ҳамин хонаро метавонед бихаред. рақамҳои 7266 соҳибхонаҳай занг бизанед дӯстони азиз. номера барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад видеонавор карда мо дароӣ кунем ё ки рафта хидмотнавораш мекунем. дар ютуб канали Савдо ТВ, дар тикток, инстаграм реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонед. дӯстон, навори моро ба лайкҳо қадрдонӣ кунед. дар ютуб канали Савдо ТВ дар омада подписатсия кунед. дар ин навор лайкҳоро занед, навора метавонед поделитсия кунед. зиндаву сарбаланд.